18 апрели соли ҷорӣ ҷаласаи навбатӣ шӯраи уламои марказии исломии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муайян намудани рӯзи Иди Рамазон баргузор гардид. Дар оғоз раиси шӯраи уламои марказӣ Саид Мукаррам Абдуқодирзода аъзои шӯроро ба муносибати фарорасии Иди Саиди Рамазон табрику таҳният гуфт. Сипас раиси шӯрои уламо қайд кард, ки мувофиқи далелҳои илмӣ ва дар асоси хулосаи Институти астрофизикаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон Иди Саиди Рамазон дар кишвар ба рӯзи 21 апрел рост меояд, яъне ки рӯзи ҷумъа. Инчунин тибқи қарори шӯрои уламо вақти баргузории намози Иди Саиди Рамазон соати 6:30 субҳ дақиқа муайян карда шудааст. Дар асоси қарори мазкур имом-хатибон вазифадор карда шуданд, ки таваҷҷӯҳи мардумро барои расонидани кӯмаки моддӣ ба муҳтоҷону ниёзмандон, инчунин пешгирии исрофкориҳо дар рӯзҳои Ид ва сарфаю сариштакорӣ ҷалб намуда, худашон дар ин самт намунаи ибрати дигарон бошанд. хуб дӯстони азиз, бар ҳамаи мо шумо маълум аст, ки Иди Саиди Рамазон рӯзи ҷумъа, яъне ки рӯзи 21 апрели соли ҷорӣ баргузор мегардад.